тамошобинони азиз, духиёи новинкаи компания Faberlic. Инаш да хушрӯа, инаш да хушрӯа, инаш да хушрӯа. Бовар мекунад? И бӯи гули садбарг специально духи баҳорӣ. Вот ҳақиқатан да духи баҳорӣ. Инаш мужской, инаш женской. Ҳама хуй кадам. Бовар мекунад? Чисто бӯи баҳор меброи чихенав глош куфтагиан уже хта сабук ҳис мекунӣ ки аз зимистони вазбин халос шудӣ. Чисто инам хали бу а иш чисто глой садбарги сафед сур ҳамаш мешкуфан ку анам хали буяй. Мужскойшам тоже самое нежный хушрӯ хали бӯи тез нестай бӯи нежный баҳорӣ чувствительный ва эҳсосоти шуморо ҳақиқатан да ҳам занҳо ҳам мардо